салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр боша. Ин видеомон барои клиентҳои хидмонда, бисёр клиентҳои хидмон медонанд ки рӯз ҷима стекло чухолча бесплатно мезанем метием ва чихели телефон бихара. Либо ин ҳамон телефон бихара, стекло чухолч бесплатно. Беғарзи стекло чухол, ятай дига имтари бесплатной наушник ям подарка просто барои шумо. Телефони Honor X-Nexus, телефони Redmi 12, телефони Spark C ва телефони легендарни A55. ин телефонам ёфта метавонед 8/28 дега нархаш 29000 рон. ва телефони Redmi 12 боша 8/256 дега 14500 рубл ба 12500 да метавонӣ ҳардорӣ кунӣ. рӯзи ҷума ҳардорӣ кади стекло чухолча мезанем метием ва ятай дига имтари бесплатной наушник просто мегирен мерин. ва иҷада ҳаста телефони Samsung Galaxy A16 аста, ям стекло чухолч бесплатно ятай наушник. Фора наушник мегирем, фора 10000 маша повербанк ам аста. Повербанк мегирем, ихтиёр дада си бахтиёр. ва телефони Poco X6 Pro 5G, ин телефон 12512 дега памят дора. ин телефонам стекло чухолиш бесплатно. Так что успетне заказ кунед, рақамҳо дар рӯи экран ба тамоми шаҳри Россия ва ба тамоми шаҳри Тоҷикистон доставка кардан метавонед.